дар замони соҳибистиқлолӣ ва махсусан солҳои охир дар соҳаи энергетикаи кишвар таҳаввулоту дигаргуниҳои зиёд ба амал омаданд. пеш аз ҳама дар натиҷаи таваҷҷӯҳи хоса ва дастгирии бевоситаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат, нерӯгоҳҳои барқии обии Сангтуда-1, Сангтуда-2, маркази дуюми барқу гармидиҳии шаҳри Душанбе, 2 агрегати нерӯгоҳи барқии обии Роғун ва даҳҳо нерӯгоҳҳои хурди барқии обӣ сохта ба истифода супорда шуданд. ҳоло дар асоси нақшаҳои тасдиқ гардида таҷдиду навсозии нерӯгоҳҳои барқи обии Норак, Қайроқум ва Сарбанд амалӣ шуда истодааст. ҳамаи ин имконият фароҳам овард, ки дар кишвар аз 14 январи соли 2017 маҳдудияти интиқоли барқ пурра бардошта шуд. бояд гуфт, ки ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтиёҷоти сокинони кишварро то ба имрӯз танҳо бо нерӯи барқи истеҳсоли худӣ таъмин карда истодааст, ки ин албатта самараи татбиқи сиёсати энергетикии ҳукумати Тоҷикистон мебошад. ёдрас мешавем, ки соли ҷорӣ аз рӯи мушоҳидаву арзёбии мутахассисону коршиносон ҳаҷми захираҳои обиву энергетикии мо хеле маҳдуд буда, захираи барф дар ҳавзаи ташаккулёбии оби дарёҳои кишвар нисбат ба соли 2019 44% кам мебошад. аз ин рӯ тамоми муштариёни нерӯи барқро зарурат пеш омадааст, ки бо мақсади мусоидат намудан ба таъмини саросарии кишвар бо нерӯи барқ аз ҳар киловаттсоати он сарфакрона ва мақсаднок истифода баранд. ҳамаи мо бояд як масъаларо дар назар дошта бошем, ки агар имрӯз нерӯи барқро сарфакорона истифода барем ва дар обанбор ҳаҷми зарурии обро захира намоем, метавонем фасли зимистонро бе мушкилию сахтӣ паси сар намоем. бо дар назардошти вазъи пешомада сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни машварати корӣ, ки 15 декабр баргузор гардид, дар робита ба фарорасии фасли зимистон ва афзоиши талаботи мардум ба нерӯи барқ таваҷҷӯҳи аъзои ҳукумат ва роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро ба таъсиси гурӯҳҳои корӣ дар ҳар як шаҳру ноҳия ҷонлок кардани тадбирҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни мардум оид ба истифодаи сарфакоронаву боинсофона ва мақсадноки нерӯи барқ ва ба таври қатъӣ пешгирӣ кардани исрофкорӣ ҷалб намуданд. аз рӯи пешгӯиҳои обу ҳавошиносон замистони солҳои 2020-2021 нисбатан хунук меояд, ки ин бори дигар аз ҳар як сокини мамлакат истифодаи оқилонаи нерӯи барқро тақозо мекунад. пешгӯиҳои моҳи январ ва феврали 2021 бо муқоиса аз соли гузашта дар он аст, ки имсол нисбатан сартар хоҳад омад, чунки дар соли гузашта, яъне ки январ ва феврали соли 2020 дар ҷумҳурӣ асосан ҳавои гарм буд дар фасли зимистон, вале имсол нисбат ба соли гузашта ва бисёр сола, гарчанде ки дар ҳудуди меъёр пешгӯӣ карда шавад, вале нисбат ба соли 2020 сартар буда, аз 2 то 3 дараҷа дар баъзи минтақаҳои коҳӣ сартар, дар водиҳо бошад то 1 дараҷа сард хоҳад омад. ёдовар бояд шуд, ки соли ҷорӣ яке аз солҳои гармтарин ва камоб дар миқёси минтақа ва махсусан Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар кишвари мо 99% нерӯи барқ аз ҳисоби об истеҳсол карда мешавад, яъне бо барқ таъмин намудани аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодӣ бевосита ва танҳо аз захираҳои об вобаста аст. мардуми мо хуб медонад, ки фасли зимистон нисбат ба тобистон мушкилоту сахтиҳои худро дорад. яъне мо имрӯз метавонем бо истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ мушкилоти фасли зимистони дар пешистодаро пешгирӣ намоем, зеро ягона роҳи назорат сарфакорӣ намудани нерӯи барқ аст. тақрибан чанд рӯз қабл ширкати барқи тоҷик хабар дода буд, ки захираи об то охири зимистон басанда аст, лекин агар мо хоҳем, ки фасли зимистонро бемушкилӣ паси сар намоем, яъне барои ҷорӣ кардани маҳдудияти интиқоли барқ зарурат пеш наояд, бояд ба истифодаи оқилонаву сарфакорона ва мақсадноки нерӯи барқ дар ҳар як оила, ташкилоту муассисаҳо ва корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ сарфи назар аз шакли моликият эътибори ниҳоят ҷиддӣ ва аввалиндараҷа диҳем. иброҳими Неъмат, Баҳрдини Бобокалон, Ҷаҳоннамо.